Салом алейкум, дӯстони азиз. Эълони нав, як хушхабар. Дар ноҳияи Данғара, поёни бозори Данғара, як 500 метр поёнтар, рӯ парои молочный, магазини стройматериал, магазини Палитра ина нав шодиян. Дӯстони азиз, бародари мо Абдуллоҷон материал дар ҳамин ҷа ёфт карда мешавад, молҳои турецкий. Ина якҷоя мерем, насиб бошад, тамошо мекунем, дӯстони азиз. Ина, дӯстони азиз, магазини Палитра, рӯ парои молочный, дар ноҳияи Данғара, магазини стройматериал, магазини акаи Абдуллоҷон аст. Фаҳмидида? Ҳозир ман рақамҳои телефоншонам мемонам, марҳамат карда занг занед, омада ҳамоми намуд стройматериали турецкийра ҳаминҷа харидорӣ кунед. Айноми бо канали Бобои Холдорбой гап занед, камкам бо скидка м дорад. Рафтем, якҷои тамошо кунем. Дӯстони азиз, ина магазина тамошо кунед. Ина айноми бо канали Бобои Холдорбойтон гап занед, насиб бошад, бо камкам Абдуллоҷон скидка м дорад. Ина тамоми намуд ҳавои мехоҳӣ. Ҳоли ман ҳамаи ҳамин магазина, насиб бошад, съёмка мекунам, пешкаш шумо. Ина рафтем. Ина ин тарафҳоро нигоҳ кун, тамоми намуд таҷҳизот ҳастай, ҳама молои турецкие. Дӯстони азиз, подписчик ои Бобои Холдорбой, насиб боша, ҳамун якдона лайкира ҷақидан бигиред, суханои хубтона дар комментария бинависед. Ина дар ноҳияи Данғара, поёни бозори Данғара, дар 500 метр поёнтар, рӯ парои молочный, магазини Палитра, магазини Абдуллоҷон. Ҳоли ман рақамҳои телефоншонам мемонам. Ина биёед, ана ин тараф шалиша. Ина тамоми намуд таҷҳизот ҳаст дар инҷа, тамоми намуд стройматериал ҳастай, ҳама турецкий, замонавӣ ва талабот ҷавобгӯ. Дӯстони азиз, ина бо ин тарафша тамошо мекунем. Тамоми намуд таҷҳизот, ина тамоми намуд стройматериал. Всё, инҷа дуруша тамошо. Ина, дӯстони азиз, ина инҷа тамоми намуд асбобҳои турецкие, ба талабот ҷавобгӯяд. Ина марҳамат карда, магазини Палитра, рӯ парои молочный, ноҳияи Данғара, марҳамат карда биёед. Ана ин тарафта, насиб бошад, тамоми унитазу он валнику термокс термокс, ина вана пана, ҳама таҷҳизот дар ҳамҷа омода шудагие. Марҳамат карда биёед. Е айноми канали Бобои Холдорбойтон омада бигиред, харидорӣ карда бигиред. Марҳамат кунед, бигиред. Ина боид, подписчик ои азиз, ина зимистонам омадаеса, ҳада карда биёд, бензин пуляра харида рафта, чопо ҳезум пезума захира карда хана намонед. Ана бо ханатон ов надошта бошад, насосам ҳастай, марҳамат карда омода харидор кунед. Ина, дӯстони азиз, тамошо кунед, марҳамат карда, магазини акаи Абдуллоҷонай, поёни бозори Данғара, ро парои молочный, магазини Палитра. Марҳамат карда биёед, харидорӣ кунед. Ҳамоми намуд стройматериал хотя Туркия овардаги, турецкия, ба талабот ҷавобгӯй. Марҳамат карда биёед. Ана ҳоли бо болаша мерем, тамошо мекунем болаша. Е бо инҷа ко олами сантехникӣ буда. Ина тамоми намуд аппаратҳо овардагие ко. Е харидорӣ кунед, рафта хонада алаф палафо захира кунед, ки бо зимистона гов молтон ай гушнагиро намурад. Ина алаф даровакам дошт. Анака, дӯстони азиз, потолок а мегзарем, потолок а биёед. Ина худи люстрада мегзарем, люстраи замонавӣ. Бия, ҳаракат кунед. Ина дӯстони азиз, марҳамат. Кадоме ки хонаро бо полный ки стройматериал кате ки ремонт карда кишид, ана насиб боша, ина люстраро мехарӣ, мебарӣ, мечаспонӣ, тамом раҳат карда таи люстраро хоб мерӣ. Марҳамат карда ина магазини акай Абдуллоҷон. Бо мегуфт ки поёни бозори Данғара, ро парои молочный, магазини Палитра. Омада ай канали бобои Холдорбой гап занед, ва я исусу ҳам дар аст. Марҳамат. Ина дӯстони азиз, ҳамоми намуд таҷҳизот ҳаст. Марҳамат кунед, омада харидорӣ кунед. Ҳамоми намуд молҳои турецкие. Бо ай дига магазинҳо ин тавқа фарқ дорад, арзонтар мекунад. Марҳамат. Як дӯстони азиз, дара аётон омадаи, зимистон омадеста, хунукида намбуримо. Ина марҳамат карда дарам харидорӣ кардан дакора. Марҳамат, ина ҳамоми намуд дараи турецкий аст. Ҳам қадараи фасонаи бовар ки худум намаъқул шуд. Марҳамат карда бигиред. Зимистон шудеста, марҳамат карда ина дараи замонавӣ, марҳамат карда бихаред. Биёед, ина тамоми намуд дарҳо ҳаст. Биё, ина дарҳои замонавӣ, замон дарҳои 2023 нав буромадагӣ. Ҳари 24 қадам мондесайда. Ана дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Инҷа исклатай сохтмон, тамоми намуд таҷҳизот ҳаминҷа исклада амбор кардагият. Боқӣ дар амони худо бошед. Подписчикои бобои Холдарбой, марҳамат кардам, ман рақамҳои телефоншам мемонам, омада ҳатман харидорӣ кунед. Ҳамун лайка буҷақеду комментарияда ҳам суханҳои хубтона марҳамат карда бинависед. Марҳамат, омада харидорӣ кунед. Зиндаву сарбаланд бошед.